додгоҳи олии тоҷикистон Раҷабалӣ Одинаев раиси ширкати як замон маъруфи Умед 88-ро ба 24 соли зиндон маҳкум кард. муҳокима рӯзи 17 сентябр дар толори додгоҳи олӣ пушти дарҳои баста баргузор шуд. Не надоштам. Мора намондан ягон тамон. Мо хай тоқат кардем як сол гуфтем майлш. Мумкин ягон чораи соз мебинан хай. Раҷабалӣ Одинаев ба дуздии моликияти давлатӣ, аз худкунӣ ё исрофкорӣ ва ғайриқонунӣ истифода намудани маблағҳои кредитӣ муттаҳам мешуд. додситон аз додгоҳ хоста буд, ки Раҷабалӣ Одинаевро ба 25 соли зиндон, ки сахттарин ҳукм ба ҳисоб меравад, маҳкум кунад. ин чӣ хел ҳукм ки 24 сол? Акаҷон, мо фарзанdoи ноболиғ дорем. Раҷабалӣ Одинаев аз моҳи октябри соли 2017 дар боздошт аст. ӯ ба напардохтани 171 миллион сомонӣ пули сохтмони нерӯгоҳи Роғун, ки вазорати молия соли 2015 ҳамчун қарз ба ширкати ӯ додааст, муттаҳам мешуд. Қардоша ҳамаша мо иҷро мекунем, охи чиз дора у чӣ дора мекунем. Мо 100% мо иҷро мекунем қардура акаҷон. Не ки охи мо ҳичи умед надоштем ки мо ба ин дараҷа ё мерасанд. Ҳай чо кунем? Ай дасти мо чӣ меояд? Идибек Иброҳимов, мудири ширкати Умед 88, нафари дигари муттаҳам дар ин парванда дар мурофиа ба 22 соли зиндон маҳкум шуд. Иброҳимов низ аз рӯи моддаҳои дуздии моликияти давлатӣ, аз худкунӣ ё исрофкорӣ ва ғайриқонунӣ истифода намудани маблағҳои кредитӣ маҳкум шудааст. Умед 88 яке аз се ширкати умдаи таъминкунандаи сӯзишворӣ дар бозори Тоҷикистон буд, ки бо Газпроми Русия ва ширкати хусусии Фароз дар рақобат қарор дошт. ӯро баъди он дастгир карданд, ки Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, дар як нишасте вазорати молияро танқид кард, ки ба ширкати Умед 88 қарз додааст ва ин қарзро барнагардонидаанд.